шумораи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон дар соли 2019. дар соли 2019 ба Тоҷикистон беш аз 1.3 миллион шаҳрвандони хориҷӣ ворид шудаанд ва беш аз 1 миллион нафари онҳо ба Тоҷикистон ҳамчун гардишгар ворид шудаанд. бештар аз ҳама дар соли гузашта аз Тоҷикистон сайёҳони Ӯзбекистон, Русия ва Қирғизистон боздид намудаанд. нисбат ба соли 2018 ин рақам беш аз 20% афзоиш ёфтааст. бештар ба Тоҷикистон шаҳрвандони Ӯзбекистон сайёҳат карданд. аз ин кишвар дар соли 2019 беш аз 850 000 нафар ворид шудааст. дар мақоми дуюм Русия қарор дорад. соли 2019 ба Тоҷикистон беш аз 210 000 нафар шаҳрвандони Русия ворид шудаанд. мақоми сеюмро бошад Қирғизистон касб намудааст. дар соли 2019 беш аз 115 000 нафар шаҳрванди Қирғизистон вориди Тоҷикистон шудаанд. нисбат ба соли 2018 сайёҳати шаҳрвандони Қирғизистон ба Тоҷикистон ду баробар афзоиш ёфтааст. ҳамчунон соли гузашта ба Тоҷикистон аз минтақаҳои мухталифи дунё мардумон ба сайёҳат омаданд. аз минтақаҳои мухталиф шаҳрвандони Чин, Туркия, Амрико, Олмон, Ҳиндустон, Украина, Британия, Беларус, Туркманистон, Фаронса, Италия, Ҷопон, Молдова, Кореяи Ҷанубӣ ва Канада ба Тоҷикистон сайёҳат карданд. ахиран мақомоти Тоҷикистон хабар доданд, ки муҳлати амали раводиди Тоҷикистон барои шаҳрвандони хориҷӣ зиёд карда шуд. акнун шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Тоҷикистон метавонанд то 60 рӯз бимонанд. қаблан шаҳрвандони хориҷӣ имкон доштанд то 45 рӯз бимонанд. пештар раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба парлумони кишвар таъкид карда буд, ки ширкатҳои сайёҳии ҷумҳурӣ бояд сатҳи хизматрасониро барои сайёҳони хориҷӣ беҳтар намоянд.